ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. ин лаҳзаҳо шумо имкон доред тавассути барномаи милитсия хабар медиҳад оиди ҷиноятҳои ошкоршуда ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ огоҳӣ пайдо намоед. пешгирию мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва ҳама гуна кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ вазифаи мо кормандони милитсия аст. имрӯз дар барнома тамошо кунед. дузди корозмуда ба даст афтод. модару писар падари хонадонро ба марг расониданд. ҳамсари бадрашк баъди куштор худовезиро вонамуд кард. бо ваъдаи соҳибкории сердаромад мардумро фиреб дод. сӯзонидани маводи мухаддир шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.